ғамгин машав, андеша кун ва шукр гӯй. андешаи он неъмате кун ки худованд бар ту додааст. сиҳатӣ дар бадан, оромӣ дар ватан, обу ҳавои пок дунёи туст. соҳиби ду чашму забону дасту пой ҳастӣ. оё ин неъмати худо нест? оё ин мӯъҷиза нест ки бо ду пояд роҳ мегардӣ? нафароне ҳастанд ки роҳ гашта наметавонанд. оё ҳақиқати маҳз нест ки чашмонатро пӯшида хоб мекунӣ, тану баданат оромиш мегирад? аммо одамоне ҳастанд ки дарду алам аз чашми эшон хобро рабудааст. андеша кун ки гӯшҳои шунавоят кар нестанд. андеша кун ки чашмҳои биноят кур нестанд. андеша кун ки забони гӯёят гунгу лол нест. оё мехоҳӣ ки чашмҳои биноятро ба амсоли кӯҳи уҳуди тиллоӣ бифрӯшӣ? оё розӣ ҳастӣ ки гӯшҳои шунавоятро ба хонаву қасри бо ҳашамат иваз намоеву кар гардӣ? оё мехоҳӣ ки дасту поятро бурида дар ивазаш ҳам вазни ту зару тилло диҳанду ту бе дасту пой бошӣ? ҳаргиз не. албатта ту дар неъмати фаровон будан мехоҳӣ, лекин лаззати ин офияту саломатиро намедонӣ ва шукри ин неъматҳоро пос намедорӣ. ҳаёти ғамгине бар сар мебарӣ. дар фикри ҳар чизе набудаву дастнорас ғусса мехӯрӣ. ҳар чизе ки дастраси ту аст шукр намегӯӣ. ҳамеша беқарор ҳастӣ. пас бояд андеша намоӣ ва шукр гӯӣ.